ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд, ки дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, деҳаи Навобод 7,5 сотих замин дораву 2 хона плюс боз барои хонаҳо фундамент рехтагӣ тайёр. сета рақам ҳастае ки мегузорем: 2 рақами тисел, 1 рақами русия ватсап. алиши вариант ҳам ҳастае, ба мошине ки мисол ба мошин алишӣ мешавад, наздикии мактаб, магазин, балнесада қарор дорад. 2 хона калидор, анҷумхона, оғилхона. барои 3 хона бетон рехтагӣ тайёр. сертификат дорад. рақамҳои соҳибхонаро мегузорам: соҳибхона. аз номи Сауду ТВ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. 200 000 сум, 7,5 сотих 2 дар хона. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, комментария кунен, поделитсиро фаромӯш накунед. ва дӯстон, баъдан барои реклама чизе ки дорен шумо ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дошта бошен, дар ватсапи Сауду ТВ рӯй кунен, рекламаш мекунем. ютубу, тиктоку, инстаграму, телеграму, Сомонтеҷи ва Одноклассники, фейсбуку, хулоса ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонем. оиди хона дӯстон, ҳамроҳи соҳибхона чахчах кунен. 200 000 сомонӣ занг зада бигиред.